давоми соли 2022 шӯъбаи иттилоотӣ беш аз 1500 адад гузоришҳои хабарӣ, таҳлилӣ ва танқидиро таҳия ва манзури тамошобинон намуд. бештари гузоришҳо аз рӯи идеяи хабарнигорон ва муроҷиати сокинон сурат гирифтааст, ки он ҷанбаи таҳлилӣ низ дошт. гузоришҳои шӯъбаи иттилоотӣ ҳамрӯза ба ҷуз аз пахш дар телевизион, инчунин дар сомона ва ютуб-канали Симои Мустақили Якум гузошта мешавад. маҳз аз ин ҳисоб моро ҳам сокинони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи он, инчунин тоҷикони муқимии кишварҳои бурунмарзӣ тамошо мекунанд. тамошобинони бурунмарзӣ гузоришҳои моро асосан аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Федератсияи Русия, Ӯзбекистон ва Қирғизистон мунтазам тамошо мекунанд. аз рӯи рақами омории техникон 88% онҳоро мардон ташкил медиҳанд. бинандагони азиз, дар тӯли чанд соат ки бо шумо будем, хабарҳои муҳими соли 2022-ро дигар бора таҳлил ва баррасӣ намуда пешкашатон кардем. агар гузоришҳои мо ба дарди шумо ва ҷомеа дархӯрд, пас худро хушбахт мешуморем. хабари ширкати телевизион радиошунавоии Симои Мустақили Якум яке аз барномаҳои диданӣ аст дар миёни дигар ширкатҳои телевизионӣ бо пешниҳоди мавзӯъ, бо баррасии мушкилоти рӯзмарраи ҷомеа дар ҳаёти хоҷагии халқи шаҳри Хуҷанд ва ҳамарӯза аз нигоҳи салоҳият ин барномаҳо мушоҳида мешавад, тамошо мешавад, таҳлил мешавад ва баррасӣ мешавад. ва боиси зикр аст, ки дар давоми соли 2022 чанд гузоришҳое буданд, ки бозгӯи мушкилоти шаҳр буданд ва дар бартараф намудани он мушкилоти ҷойдошта аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимдавлатии шаҳри Хуҷанд ва сохторҳои он вокунишҳо оварда шуд. метавон гуфт, ки имрӯз ин барнома ҳайати эҷодии он бо роҳбарияти ин ширкат тавонистанд, ки дар сегменти телевизионҳои маҳаллӣ ҳатто берун аз минтақаи шаҳри Хуҷанд ҷойгоҳи худро пайдо карда. аз нигоҳи ҷолибияти хабарҳо, аз нигоҳи амиқ омӯхтани мавзӯъҳо ва пайгирии ин мавзӯъҳо то сохторҳои дахлдор аз касбияти ин рӯзноманигорон шаҳодат медиҳад. дар соли 2022 бисёр хабарҳое, ки фаврият доштанд, дар мисоли бахусус ободонии кӯчаҳо, таъмири пули ҷашнӣ ё ки пули асосии шаҳри Хуҷанд дар ҳамкорӣ бо сохторҳо, бо мақомоти марбута ва пахши ин гузоришҳо тариқи телевизион ҳам ҳалли худро ёфт, ҳам ин баррасӣ дар сурати фаврӣ сурат гирифт. агар тариқи пахши гузоришҳо мушкилеро ҳал намудем ва бо ин васила барои пешрафти ҷамъият саҳм гузоштем, худро сарфароз мешуморем. Симои Мустақили Якум дар фазои иттилоотии минтақаи Суғд яке аз мавқеъҳои устувор дорад ва мо пайваста гузоришҳои хабарӣ ва дигар барномаҳои ҷолиби ин телевизионро тамошо мекунем ва пайгирӣ мекунем. мавриди зикр аст, ки мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Симои Мустақили Якум бисёр корҳои тарбиявию маърифатиеро ба анҷом расондааст. албатта инкос ёфтани фаъолияти милитсия дар гузоришҳои телевизионӣ, барномаи хабар ва дигар барномаҳои телевизиони Симои Мустақили Якум ба монанди таваҷҷӯҳ, печтоби замон баёнгари он аст, ки фаъолияти мақомоти милитсия бо Симои Мустақили Якум дар марҳилаи хуб аст. мо гуфта метавонем, ки давоми соли 2022 26 нашри барномаи милитсия хабар медиҳатро таҳия намудем, ки тавассути эфири Симои Мустақили Якум инкос гардид. ҳамчунин гузоришҳои телевизионии мо дар барномаи хабар пайваста инкос мегардад ва фаъолияти мақомоти милитсияро кормандони Симои Мустақили Якум ба шаҳрвандон муаррифӣ мекунанд. фаъолияти фаврии кормандони хабар ва инкоси барнома ва мавзӯъҳое, ки дар хурди ҷомеа ҳастанд, барои мо ҳамчун тамошобин хеле хушоянд аст. мо борҳо мушоҳида мекунем, ки кормандони ин барнома ҷони худро дар
хатар гузошта ба мавзеъҳое мераванд ки хеле хатарнок аст. мо гуфта метавонем ки дар нокшаҳои сарҳадӣ хеле як фаъолияти густурдаву фаъол доштанд ва воқеъбинона ҳолати воқеии нокшаҳои назди сарҳадиро инъикос менамуданд ва мо ин барномаҳоро пайваста пайгирӣ мекунем ва ҳамчунин ҳамкории гурӯҳи иттилоотии хабар бо хадамоти давлатии оташнишонӣ бисёр дар соли сипаришаванда намоён буд. мо борҳо тамошо кардем, мушоҳида кардем ки дар ини он гӯшае ки сӯхтор мешавад онҳо ба таври оҷилӣ ҳозир мешуданд ва ин мавзӯъҳоро пайгирӣ мекарданд ва умедворем ки дар оянда низ ҳамкории мо бо симои мустақили якум густурда гардида фаъолияти мақомоти милитсия дар фазои иттилоотӣ симои мустақили якум инъикос меёбад. агар гузоришҳои мо ҷанбаи таҳлиливу танқидӣ дошт, ин вазифаи ҷонии мо буд то мушкилот ба шакли мушкил боқӣ намонад. он гузорише ки дар бораи фаъолияти мактабҳои тоҷикзабон ва ӯзбекзабон дар муассисаҳои таълимӣ чӣ хел рафти ба роҳ мондани омӯзиши забони давлатӣ дар муассисаҳои таълимии омӯзишон бо забони ӯзбекӣ бисёр ҷолиби диққат буд. ин масъала бисёр масъалаи актуалӣ мебошад. барои рушди соҳаи маориф ва баланд бардоштани сифати таҳсилот дар муассисаҳои таълимӣ саҳми телевизиони шумо боварӣ дорам ки бисёр назаррас хоҳад. гузоришҳои моро наворбардорон Насимҷон Раҳимов ва Наимҷон Аюбов аз дурбини камера дида наворбардорӣ мекарданд. агар он навор аз ҷои ҳодиса хеле ҷолиб буд, пас хидмати ин ду наворбардори бо таҷрибаи телевизион ба ҳисоб бузург аст. гоҳо вақти зиёд шудани чорабиниҳо ман низ ба хизмати онҳо мешитофтам. гузоришҳои шӯъбаи иттилоотӣ аз ҷониби кормандони техникӣ Азамҷон Раҳимов ва Саид Мухтори Саид Анвар ҳамарӯза садо гузошта танзим карда мешуд. мо ифтихор мекунем ҳар як тими шӯъбаи иттилоотии телевизиони мо дар назди тамошобин масъулияти баланд дорад. ҳамарӯза ҳам дар мушкилӣ ва ҳам дар хубӣ моро ҳамроҳӣ мекарданд. ронанда Абдуллоҷон Маҳкамов: агар ӯ сари вақт ба ҷои ҳодиса гурӯҳи кориро намебурд, пас мо гузориш омода намекардем. ба қавли устодон, телевизион меҳнати дасти ҷамъона аст ва нақши ҳар як нафар корманд барои таҳия ва бандубасти барнома хеле муҳим мебошад. фаъолияти марказҳои назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳо умуман хусусияти хоси ҳамин марказҳо аз он иборат аст ки пешгирии бемориҳо. вақте ки пешгирии бемориҳо шуд, пешгирии бемориҳо бе иттилоот намешавад. 10 нафар корманди марказ ё 1000 нафар корманди марказ пеши роҳи сироят наёбии тамоми зиёда аз 2 миллион аҳолии вилоятро гирифта наметавонанд. ва ин кӯмаки бевосита, кӯмаки амалие ки аз тарафи кормандони васоити ахбори омма барои кормандони марказ шуд, анамин мебошад, яъне ки иттилоънокунии аҳолӣ вобаста ба пешгирии бемориҳои сироятӣ, бемориҳои мавсимӣ, хусусан дар давраи солҳои 2020 ки оғоз аз пандемияи сироятии коронавирус, маҳз анамин васоити ахбори омма, хусусан симои мустақили якум буд ки мо тавонистем пеши роҳи ин бемориро то андозае бошад ҳам гирем, то андозае тавонистем ки одамонро аз ин беморӣ наҷот диҳем. дар он давраҳое ки масалан анамин моҳи сентябр агар гирем, нооромӣ дар сарҳад буд, дар ҷамоати Овчихалача, дар шаҳри Исфара ва дар ҳамон ҳолатҳо кормандон, яъне гурӯҳи кории симои мустақили якум ҳузур доштанд. ман як дар вақти дидан аз YouTube канал дар ҳайрат мондам ки чӣ қадар нотарсона, чӣ қадар далерона, чӣ қадар шуҷоат карда, ҷуръат карда як зане ки соҳиби фарзанд, соҳиби оила мебошад, дар ҳамин ҷойҳои, яъне ки гӯем дар ҳамон ҳолатҳо вазнинтарин иштирок карда хабарҳои аввалини дақиқу саҳеҳа барои мардум расонида истоданд. устодон Илҳомҷон Ҳошимов ва Муҳаббат Муродова ҳамарӯза барои амалӣ намудани идеяҳои ҷолиб ва беҳтар намудани услуби навиштани маводи хабарнигорон маслиҳатҳои худро дариғ надоштанд.
давоми сол аз ғамхорӣ ва маслиҳатҳои муфиди директори ширкати телевизион ва радиои симоии мустақили якум Азизов Акрамхоҷа бебаҳра намондем. Давоми сол дар рӯзҳои мушкилӣ хурсандӣ ва ҳам дастовард бо мо буданд. нақши ҳамаи кормандон барои пешбурди кори телевизион хеле муҳим мебошад. Мафтуна Қаҳорова ҳамчун мутахассис барнома ва гузоришҳоро дар сомонаи расмии телевизион, шабакаҳои иҷтимоӣ ва канали YouTube гузошта, онро барои аудитория пешниҳод мекунад. Дар пешравии кори шуъба нақши босазо дорад. соли 2022 ба таърих монд ва соли нави 2023 омад. бигзор ин сол ба ҳар яки мову шумо соли оромиву осоиштагӣ ва пешравӣ бошад. бинандагони азиз, инҷо нашри охирини барномаи иттилоотии хабарро дар соли 2022 ҷамъбаҳс менамоем. бо хабарҳои муҳиму ҷолиб моро дар соли 2023 интизор шавед. соли нави милодӣ муборак.